салом бинандагони хабартиҷӣ. амрико ҷуръат намекунад ки ба 52 нуқтаҳои муҳими Эрон, ки раиси ҷумҳури он кишвар Доналд Трамп дар бораашон гуфта буд, ҳамла намоянд, изҳор дошт фармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи Эрон Абдураҳим Мусавӣ. иддаои Мусавӣ дар ҳолест, ки чанде қабл раиси ҷумҳури амрико бо таҳдид афзуда буд, ки дар сурати ҳамла намудан ба шаҳрвандони амрикоӣ ва ё ба амволи онҳо, амрико 52 нуқтаҳои муҳими Эронро ҳадафи ҳамлаи зуд ва пурқувват қарор медиҳад. зимнан раиси ҷумҳури амрико дар мақомоти Эрон барои нияти интиқом гирифтан барои қатли Қосими Сулаймонӣ фармондеҳи нерӯҳои қудсии сипоҳии постдорони инқилоби исломиён Эрон интиқод кард. қобили зикр аст, ки амрико аллакай 700 сарбози худро азими давлати Кувайт намуда, инчунин азм дорад 35 000 низоми дигарро ба ин кишвар сафарбар кунад. ёдовар мешавем, ки Қосим Сулаймонӣ фармондеҳи нерӯи қидси сипоҳии постдорони инқилоби исломии Эрон дар пайи ҳамлаи ҳавоӣ дар наздики фурудгоҳи байналмилалӣ Бағдод кушта шуд. Пентагон хабар додааст, ки бо дастури Доналд Трамп раиси ҷумҳури амрико Сулаймонӣ, ки дар феҳрасти террористӣ қарор дошт, кушта шуд. мақомоти имма Сулаймониро масъули ҳамроҳии террористӣ алайҳи мардуми амрико хонданд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. оё Эрон ҳамла мекунад ё не?